Ездим в Москву. Сюда так сделаю, муха. Нет, другого. Вот папа купил бин. Что папа купил? Газ. Ой. Раз, два, три. Салом, мардум, созен, нағзен, ҳамакаса? Созай. Эфир кардум, ки бугумтон, ки эфирро дар дигар канал мешаванд. Дуруни сообщество дурое, поделиться кардагим, кадом каналда шавиё эфир мешавад. Як ҳафтаина дигар канал мепарем. Баъд наге, ки нагуфтӣ, ки дар куҷоя эфират. Барои ҳамин сообщество дроен, мебинед, дар кадом канал нависагим, ки канал ана ҳами каналда эфир мешава. Ҳамда дроe, подписаться кунед, шавиё ай ҳамун канал эфир мекунем дига. Салом алейкум. Чӣ ба охи? Хай, зиндагӣ, зиндагӣ. Заказ, заказ. Салом, чо карден, Гулҷон? Кай меша конкурс? Шав мешава. Оз ман Ваҳдат рафтестам. Янгам да дору дар кораи ҳавай мебарам, месиям, мебиём. Насиб, соати 11-да мешава конкурс. Оо, салом, апа, бо кадом канал мепарем? Сообщество дроен, Марьям СБС, хеле номуш. Сообщество ки дромаде, навистагиам, ами сообществои каналам дроен. Сета о, шукр, соз, шумо чӣ хел? Аҳтам, салом алейкум. Ҳо, нав дидум, апи Хосият. Апа, чӣ ба иқа мепарен? Охи, ника вай кардистем, бизнес, як роҳи даромади пул. Каналҳои вайро пеш мебарем, минутошонро пур мекунем ва ё монетизатсия гирон мекунанд. Зиндагӣ мере пиараҳе. Ҳо, аз зиндагӣ бошад, фаҳмо барои кор. Раҳмат. Ассалому алайкум, дили шикаста, салом. Салом, Маҳмад, салом. Раҳматулло, Моҳтоб, салом. Салом, имрӯз меша? Ҳо, шукрона. Саршава меём мода ё не, намедонам, бинем. Ман накардам ягон бор. Апа Майрам СБС, ҳо, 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 созем, фарзандотон созанд. Моҳтоб, салому алайкум. Шукр, ҳама соз. Дастомонро дезинфекция кунем. Ой, на, дар дуруни Фаберлик духта будем, тамом шуда, иқақш монда. Апа, чанд пул шумода месупорам? Мада месупоранд 5000 рубл. Ма эфиро ва ёшона пур, минутошона пур мекунам, метиҳам. 240 000 минут мекунам, баъд ва ё уже монетизатсияда метиҳанд, каналашон пул кор мекунанд. Нав ма ду канала кардам, и сеюм каналамай. Абубакр, салом. Хоҷаев, салом. Раҳмат, таҷма, ма созем. Салом, апа, вирус наметарсед, иқа мегарден? Мо дар дури мошинем, берун намебироем. Инаро амоналия бинем, маскаша. Ассалому алайкум, апа Хусия, созем, идои меомадаги табрик. Мо тоҷикем. Салому алайкум, чиятон чӣ хелай, соза? Раҳмат, шуморо табрик. Рӯз дидум видеотона, либосшӯӣ. Шарафҷони ман, дилу ҷони ман, марам якум гудак мудам. Хеле мо тоҷиким, хеле мешитим ба ёшта дига тоҷикиш накардум прамоши. Дар куҷои тоҷике? Ман дар шаҳри Душанбе, дили шикаста. Сафия, салому алейкум. Канали Марьям СБС мепарем. Соима, салому алейкум. Ваҳдат рафтестем. Апа Сафия, салом. Ямо да апа зурку, ямо да як канал дига буд, ҳамқа просмотр дошт ва 4 рӯз дакарда будам. И канал просто сообщениёш намерафт 22 рӯз. Ҳамин рӯзам эфир кардам, 22 рӯз дар канал ма мондум, ҳамун канале ки буд. Шириншоҳ, салому алейкум. Мақсуд, салом. Дига канал мепарем, дига канал эфир кунӣ, эфиро дар уҷа меша. 5000 рубл, ҳо, 5000 рубл. Мариям да подписаться када монем, не ки о моне ки эфиро биёядтон. Рӯзи саиди ҷумъа муборак ҳаматон. Да мешавад бешашум отдел. Лайф мавзи, салому алейкум. Конкурс о меоям. Раҳмати калом, Абубакр. Апа, кад кад чӣ кад? Апа Хозида, ин нархи кӣ монда боша? Ин нархай нами лайф мавзи шукрани мондага. Касе гува қима намидам. Рамнале мегум, остай ки начаспам, мега чӣ бад мавҷо гум меша. Мега, хай, ягон ҷо эфир сошава ҳой гуд, амҷа ма истум эфир каданги. Ҳози баъди 20 минут дар канал ко эфир кунем, ку бинем, ай стриминг боша, бо ма бояд программа бошава. Хосиятҷон, арғасам намебироянд авда и ами коро. Раҳмати калон, Гулҷон. Дар конкурс, дар ҳама конкурсҳо иштирок мекунам, намебурам. Ман дар Инстаграм дар ҳама конкурсҳо иштирок мекунам, намебурам. Ҳечи намегум, ана иш намебурам. Айфон 11 не, панҷчанда рубл. Гусен Ҳасанов, лави 5000-а рубле. Ҳама чи, ягон чида набурдам, так что зиқ нашавед. Конкурс интересный, ҳаяке бурди, одам мебра, на бурди, ҳеҷ гап не. Этажкой анҷа маъқулай ма ҳафта не. Абаҷон, шуморо бо росии моҳи шарифи Рамазон табрику таҳният мегӯям. Ба шумо хушбахтиҳои дунёро таманно дорам. Бигзор ханда аз забонато дур нагардад, тани сиҳату хотири ҷамъ, умри дароз. Моҳтоб, раҳмат, шумо дам муборак боша, ҳаматон да муборак. Майқа тамошо кунам, ба менависам раҳои ваъдада. То уҷа намешава эфир када, шох мекуна ки. Саида, салом алейкум. Пешонии чӣ нависте яка шумо? Файз, салом алейкум. Гулия, салом алейкум, шумода муборак. Айворух ҳастай? Ҳо, ҳастан амҷада. Барем, набарем, зато ами карантин вақтомона хосиятбону хуш мекунад, не ки Шарафҷон о дӯстак медорбуша. Шарафа кал кардем да амҷада мошина хапай. Расидем да 46-м микрорайону. Так где расидем? Таджичка, салом. Ин мошин хуршед неста? Тойота? Олам хеле. Ойнош сиёҳ, затемнённый. Сиёҳ буд вроде бы. Ана и дома бине. Мавзуна болельщики домо. Эфир ай София, телефон сим-картам хесистай мечаспад. Ҳо, конкурса дар канали худмон мегузаронем. Моҳтоб мегӯяд, аз тутона гӯш тез тез ки, короче, наичия иша нафаҳмидам. Салом алейкум, подключение. Добрая таджичка, шумода муборак. Ҳоне ки дар карантин. Ина салом алейкум навистан ку. Озима ана миҷада подписаться кардам дар кор. Ай ана миҷа мешава эфиро. Ҳама кас як бор дига нависе. Дига нақове, наге, чуа нести, чуа эфир намекунӣ. Не, фаромӯш накардам. Чӣ ба? Апа хусад фақат 200 бар. А, чоргоник, вале шои домо мавзуна, мавзуна кадом домое ки маъқулай шаб, ма зиёд съёмка мекунам. Ши пеши доми байрақ, бозори Баракат. Апай Хоҷаҷон, сообщество мара ҳуй кардиан. Табрик, Сафия, табрик мекунам. Хай, бо камтар домои пеш скори мефура. Мариям, ина ключик дора канали Амида, дуроен эфир анамиҷа, эфирҳои шабона, рӯзона ай ҳамиҷа мешава дига, ай ҳами канал. Да ки нависем? Зоро, салом. Чӣ нависе, Гулҷон? Ин ҳами ключша диден, Мариям СБС, анами канал даём. Подписчико, хай, ҳаматон қати хай мегум. Конкурса чанд? Соати 11-и Москва конкурса. Хай, хай, ҳоли бор рӯзона аз эфир.